ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 26 июли соли 2024 ва чун ҳар вақта пешкаши шумо 7 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва дар имрӯза навормон мешавад. се хонага дар Зарнисор рӯ ба рӯи сафоратхонаи Амрико бо таъмири беҳтарин. ҳавлии фурӯшӣ дар пости Чимтепа, шаҳри Душанбе ва ду хонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар сеюм база як астановка болотар аз чордумаи гардиши фурудгоҳ, ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе, Ҳисор ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочин дар имрӯза навормон ҳастанд. аз шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Файзобод ва ноҳияи Данғараам ҳаст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон убна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи Зарнисор ҷойгир аст. дӯстони азиз, рӯ ба рӯи сафоратхонаи Амрико. се хонага мебошад бо масоҳати 96 метри квадратӣ. се хонагаи пурра, дӯстони азиз, дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, бино дар сари раи калон, дар назди раи калон ҷойгир аст. нархаш бошад 885 000 сомонӣ, 83 000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. Зарнисор, Зарафшон, рӯ ба рӯи сафоратхонаи Амрико. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. дӯстони азиз, хеле минтақаи машҳур аст, ҳама медонад, бениҳоят инфрасохтори хуб дорад. марҳамат, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, боз як чизи дигарро аҳамият диҳед. хона аз рӯи наворе ки ба мо соҳиби хона роӣ карданд, маълум мешавад ки бениҳоят таъмири зебо дорад. дӯстони азиз, ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки дар сеюм ошёна ҷойгир аст. ошёнаи паст аст. бино албатта ки лифт дорад, лекин ошёнаи хонаам хуб аст. сеюм ошёна бо таъмири беҳтарин, 885 000 сомонӣ. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди пости Чимтепада қарор дорад. дӯстони азиз, ҳамагӣ 800 метр аз пости Чимтепа пеши озера мебошад. кадоме надонад пости Чимтепа дар куҷо аст? баъди бозори Корвон, дӯстони азиз, поёни Корвон мебошад. дарвозаи шаҳр аст. баъд аз он пости Чимтепа, баъд аз он шоҳроҳи Душанбе бохтар сар мешавад. дӯстони азиз, ва аз ҳамон пости Чимтепа, агар аз тарафи Корвон омада иста бошем, аз ҳамон пости Чимтепа ба тарафи дасти рост мегардем, рафтан мегирем, дар онҷо озера аст. дӯстони азиз, ва худи ҳамин ҳавлии фурӯшӣ 800 метр аз пости Чимтепа мебошад, пеши озера. умедворем суроғаи ҳавлиро фаҳмиден. ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин, 5 дар хона мебошад, як вана дар дуюм ошёна, як кухни дар якум ошёна. таъмираш хуб, нархаш бошад 515 000 сомонӣ. техпаспорт дорад, об, барқ ҳама вақта. марҳамат, дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои Россия ватсап доранд. дӯстони азиз, марҳамат. 3 сотиқ замин, 5 дар хона дар пости Чимтепа, шаҳри Душанбе, 515 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, пушти Салимзода, 18 Холидай, лави каналай. доми нава менависад соҳиби хона. 5 ошёна, 3 хонага, 75 метри квадратӣ. ҳама хонаҳо алоҳидаанд, монтаж доранд. оби ҳама вақта, таги заминӣ, ҳамом, ҳоҷатхонааш алоҳида, балкон дорад. пеши хонада масҷид, мактабҳо, якчанда қарибан беморхона, хулоса ҳамаш ҳаст. то маршруткаҳоя
то маршруткаҳои 1-2 минута раҳай. нархи хона бошад 370 000 сомонӣ. боз муомила дорад. харидорои аниқ занг зананд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. худи бинои истиқомати новостройка буда аз 7 ошина иборат аст. хонаи фурӯшӣ дар 5 ошинаш ҷойгир мебошад. 3 хонага 75 метри квадратӣ. коробка яъне бе таъмир аст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод аз светофори чорраҳа 150 метр дуртар мебошад. доми 6 ошонага. хона дар 5 ошона ҷойгир аст. 56 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. 2 хонага. соҳиби хона менависад хона ҳоли бе ремонт, бе таъмир, об дар наздаш ҳаст, скважин просто овардан дар кор. хона шартномавӣ мебошад. одамо зиндагӣ доранд. 80%аш аллакай зиндагӣ дорад. нархаш 180 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ҳоҷатхона ва ҳамомаш алоҳида мебошад. 2 хонага 56 квадрат дар 5 ошинаи бинои новостройка дар ноҳияи Файзобод ҷойгир аст. 180 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор мебошад. замин аз 8 сотиқ замин иборат аст. соҳибаш менависад об ҳаст, барқ ҳаст, ҳуҷҷатам ҳаст. лави раҳдай ай тарафи кӯлоб меои дасти чап лави раҳда мебинӣ. маҳаллая деҳаи Лолазор мебошад меган. дар камера маълум аст. гирдуш маҳкам, як тарафаш симент блок гирифтагӣ, тарафи дигариш сетка боғ кардагӣ. дарахтош мевадиҳанда 3 рейс санг дорад. нархаш ҳамагӣ 55 000 сомонӣ. ман худум баракушка дестам, сар мекунам ҳафтаи дига. менависад соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран дӯстони азиз. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. 8 сотиқ замин мебошад дар деҳаи Лолазор ноҳияи Данғара. аз номи канали Дом TJ занг занед пурсон шавед. нархаш бениҳоят арзон мебошад. 55 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, наворҳое ки дар рӯи экран дидем ба мо соҳиби хона равон карданд. мо каме ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба ягон хел ускоренӣ тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур дар кӯчаи Айнӣ 64 ҷойгир аст дӯстони азиз, яъне сеюм база. кадоме надонад сеюм база ҳамагӣ як остановка аз чордомаи аэропорт, чордомаи гардиши фурудгоҳ болотар мебошад дӯстони азиз. бо диққат гӯш кунед. 2 хонага 54 метри квадратӣ дар 12 ошинаи бинои новостройка. соҳиби хона менависад мактаби 23, боғчаи кӯдакона, мағозаҳо, бисёр дорухонаҳо, ҳамаи чиз дар пеши хона наздик мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. нархи хона бошад 534 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. аз номи канали Дом TJ чун ҳар вақта занг занед пурсон шавед. 2 хонага 54 метри квадратӣ дар 12 ошона хона таъмир дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар деҳаи Шуроб шаҳри Ҳисор дохил мешавад дӯстони азиз. ҳозир суроғаашро мефаҳмонем. ин дӯстони гиромӣ шоҳроҳи Душанбе Ҳисор мебошад. пеши калсивое ки дар он ҷо раҳ ду тақсим мешавад. раҳи поён мешавад, раҳи кӯҳна ба сӯи шаҳри Ҳисор ва раҳи боло мешавад, раҳи нав ба сӯи шаҳри Ҳисор. дар манъ ҳамон раҳи калон ҷойгир аст дӯстони азиз. хуби ин ҳавлӣ дар он аст ки назди раҳи калон дар ҷойгир мебошад, рӯ ба рӯи
заправкару барои азс. ҳавлӣ аз 14 сотиқ замин иборат мебошад ва як дар хона дорад, якта бинои истиқоматӣ ҳаст. нархаш мебошад 906 000 сомонӣ, 85 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамосида рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0871 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ин ҳавлӣ хубиёш бисёр мебошад. дӯстони азиз, яке аз хубиёш дар ҳамон аст ки назди рӯи калонда ҷойгир аст, замини холиш бисёр мебошад. барои ҳамин ба ҳазур метавонед харидорӣ карда ягон намуд тиҷоратро дар ҳамон ҷо созен. дӯстони азиз, мисол ягон маркази савдо ё ин ки мағоза ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорат метавонед дар ҳамон ҷо созен ва баробари тиҷорат боз бинои истиқоматиам бардорен. дӯстони азиз, ва шумо соҳиби ҳам тиҷорати хуб мешавед ва ҳам хонаи истиқоматӣ. дигар вариантҳоям ҳаст. ҳатто метавонед дӯстони азиз ба пуррагӣ 14 сотиқро неву камтар сотиқӣ, яъне қисм ба қисмам харидорӣ намоед. марҳамат метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. масъалагаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон дагем. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден, раҳмати калон ки моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем чӣ сурат ва маълумотҳое ки мо дар навор гуфтем ҳамашон аз тарафи соҳиби хона дода шудагиянд. дӯстони азиз, аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.